Ҳазрати Мавлавии Рум дар Маснавии Шариф як қисса овардааст бо номи қиссаи Насуҳ маъруф аст. Дар бораи ҳамин Насуҳ қисса мекунад, ки Насуҳ чӣ кас аст. Аз исроилиёт як ривояте овардааст, ки ӯ Насуҳ мега номи як шахс аст. Ҳамин тавбаро ба ҳамин шартҳо кард, аз ҳамин хотир ин тавба бо номи тавбаи Насуҳ маъруфу машҳур гашт. Ҳазрат мефармояд: буд шахсе пеш аз ин номаш Насуҳ, буд зи даллокии зан ӯро футуҳ, рӯи ӯ будӣ чирхсори занон, мардии худро ҳаме кард ӯ ниҳон. Як марде мега замонҳои пеш дар қавми Бани Исроил зиндагӣ мекард, номаш Насуҳ буд ва касабаш массажистӣ будааст, даллокӣ. Аз бас ки рӯш мисли рӯи зано будааст, яъне ки риш надоштааст, мӯ надоштааст дар рӯш, мардиша пинҳон мекард ва дар як ҳамоми занако кор дуромада буд, занора массаж мекардааст, массажисти занако. Ӯ ба ҳаммоми занон даллок буд, дар дағову ҳила бас чолок буд, солҳо мекард даллокӣ ва кас бӯ набурд аз сир рамзи он ҳавас. Аз бас ки бисёр ҳилагар буд, макор буд, садошам мисли садои зан мекардааст, ҳеҷ ка хабар нашуд. Замонҳои пеш мардуми қадар бешарму беҳаё набуданд. Занҳо вақте ки дар ҳамоми занҳо оббозӣ мекарданд ё мардҳо дар ҳамоми умумии мардҳо, албатта ки сатршона риоя мекарданд, сатри ғализаи худшона ошкор намекарданд, ончуноне ки имрӯз ин шармандагиро мебинем. Тавбаҳо мекард, по дар мекашид, нафси кофар тавбаи ӯ медарид. Муъмин ба тавба мекард аз гуноҳош, ба Худо руҷӯъ мекард, ки Худоё, гуноҳома бибахш, нигаҳам бидор, ки даст ба ҳамин кори ҳаром назанам. Мегуфт: дига бас, як бас мекунам кора. Аммо ин нафси кофар, ин нафси имора мегузора, нафси аммора, боз шайтон васвасаш мекард, бо майли рағбаташ бедор мешуд, боз мерафт, даст ба ҳамон кори ҳаром мезад. Як бародар пеши мо сирша фош кард, гуфт: ҳамин филмҳои фоҳишагие ки нишон метаҳанд дар телевизион, баъзе каналҳои махсус будааст, ҳамин филмҳои ҳарома нишон медодааст. Тавба мекунам, мегам, намозхона, тавба мекунам, руҷӯъ мекунам, бозгашт, ҳамун канала мекушам, нобуд мекунам. Боз мега шайтон васваса мекунад, баъзан ҳамун канала боз аз сари нав гирён мекунам. Гуфтем: он тавба толи Насуҳ нашидааст, э бародар. Пас маълум мешавад, ки Худои таоло ин тавбаи тура напазируфтааст. Худованд агар тавбата бипазируна, дигар руҷӯъ намекунӣ ба ин ҳаром, зеро ин ҳам зинои чашм аст, ҳам зинои олот аст, зинои ҷавориҳи баданат аст, кори ҳаром аст ва зиёнаш дар аҳли байт ҳам мерасад, зеро ки ту писар дорӣ, духтар дорӣ, як рӯз не як рӯз онҳоро ҳам тамошо мекунанд ҳамун филмҳоро. Шояд ки ҳамин боиси даст ба зинову ҳаром задани ҳамун тифлакҳои ту бигарданд. Дар ӯ сурат гунаҳгори асосӣ ту ҳастӣ. Ин мард тавба мекард, мега, аммо боз васвасаи шайтонӣ намегузошташ, боз тавбаша медарида, даст ба ҳамин кори ҳаром мезад. Рафт пеши орифе он зишткор, гуфт: моро дар дуое ёд ор. Як ориф будааст, як шахси бузург дар ҳамун шаҳр зиндагӣ мекардааст, шахси худотарс, худоҷӯ, олим. Назди ҳамун меравад, мега: ҳазрат, гоҳ гоҳ дар дуоҳот марам ёд кун, дар ҳаққи марам дуо кун, ки дар як балову варта гирифтор ҳастам, зури худам нарасидеста, шояд ба шарофати дуои ту Худованд мара аз ҳамин кор боз бидорад. Сирри ӯ донист он озодмард, лек чун ҳилми Худо пайдо накард. Орифон ки ҷоми ҳақ нӯшидаанд, розҳо дониставу пӯшидаанд, ҳар киро асрори ҳақ омӯхтанд, муҳр карданду даҳонаш дӯхтанд. Ҳазрати Мавлавӣ мегӯяд, ки ӯ шахс аз сираш бохабар шуд, мефаҳмид, донист, ки ҳамин чӣ гуноҳ дорад, муртакиби чӣ гуноҳ аст, аммо изош надод, дар рӯш накашид. Суст хандиду бигуфт: ай бадниҳод, зон чӣ донӣ эзидат тавба диҳод. Як табассуме кард, як нӯшхандае кард. Сус хандид ба маънои ай хандара сус шуд нест. Орифо ва бузургои Худо ай ханда ра сис намешаванд. Як хандаи систака кард, яъне як табассума кард. Ҳамон кореро ки пайғамбар доим мекард. Гуфт бародар, Худои таоло худаш тара тавба буда ки ман тара тавба додад наметавонам ай гуноҳ. Зон чӣ дони эзидат тавба диҳад. Ту худат медонӣ ки муртакиби чӣ гуноҳ ҳастӣ. Худованд худаш тара тавбат буда. Он дуо аз ҳафт осмон даргузашт. Кори он мискин ба охир негашт. Дуои шайх мустаҷоб шуд. Андар он ҳаммом пур мекард ташт, гавҳаре аз духтари шаҳ ёва гашт. Гавҳаре аз ҳалқаҳои гӯши ӯ ёва гашт. Ҳар зане дар ҷустаҷӯ. Қудрати Худои таоло як рӯз дар ҳамон ҳаммом кор мекард, массажистӣ мекард. Духтари подшоҳ ҳамон рӯз ҳаммом омада будааст. Гӯшвораш аз гӯшаш меафта. Як муҳра, як бриллианти ҳамун гӯшвор ки бениҳоят қимати гарон дорад, аз ҳамун гӯшвор мепарад, ҷудо мешавад, дигар гум мешавад. Дар хона як чиза гум мекунӣ, чанд рӯз мекобӣ, баъд пайдош мекунӣ. Дар як ҳамоми калон, ҷое ки об меравад, ҷое ки обраҳа аст, чиза пайдо карданаш осона. Пас дари ҳаммомро бастанд сахт, то биҷӯянд аввалаш дар печи рахт. Пас ба ҷид ҷустан гирифтанд аз газоф, дар даҳону гӯшу андар ҳар шикоф. Амр шуд ки дари ҳамома маҳкам кунед, ки ҳеҷ ка набурӯяд. Аввал ҳамома худша кофтанд, баъд ҳар як шахса ҷудо ҷудо фарёд карданд, то патои бинираву то даҳанаву тамоми сурохиёро аялав кофтукоба шурӯъ карданд. Одам сурохӣ зиёд дорад, хосатан занак. Бонг омад то ҳама урён шавед, ҳар ки ҳастед, гар аҷузу гар навед. Амр шуд, гуфт ҳама либосҳоша бикашад. Гуфтем ки дар ҳамомҳо мардум ӯ қадар шармандае набуданд ки лублучи бараҳна ғусл кунанд. Албатта ҳама авратҳои худшона мепӯшонданд. Амр шуд ки ҳама лучи бараҳна шавад, то ин ки дар зери ягон, масалан, ҳамун олаташ, дар зери ягон хуб авратпӯшаш, ҳамун латае ки ба ӯ авратша мепӯшонад, пинҳонаш накарда бошад. Он насӯҳ аз тарс шуд дар хилвате, рӯи зарду лаб кабуд аз хашияте. Пеши чашми хеш ӯ медид марг, рафт меларзид ӯ монанди барг. Вақте амр шуд ки ҳама либосҳоро бикашед, талхаи насӯҳ кафид. Хона сӯхта дигар дар тарси ҳарос ғалтид ки аҳволи ман чӣ мешида бошад. Хуб, либосҳоша ки бикашад, мардиш зоҳир мешавад, қаврша мекунанд. Ака мурдан як тараф, дар пӯсташ каҳ ҷо мекунанд. Ин як шармандагӣ, як иҳонат мешавад дар ҳаққи аҳли байташ. Бечора дигар бародарош, фарзандош дар як маърака наметавонанд ки саршона бардоранд. Чӣ қадар шармандагӣ, чӣ қадар фазоҳат. Аз ҳамин хотир ранг рӯш пур ки бечора як гӯшаҳак дарафт. Баъд зораву илтиҷо дар омад. Дар ин лаҳза фақат як фарёдрас дорем: Худо. Ҳо, вақте ки мушкилида гирифтор шудем, баъд худогӯ мешем. Вақте ки як бало ба сар мо омад, баъд худогӯ ва худоҷӯ мешем. Марди воқеӣ касеро мегӯянд ки пеш аз ҳамун бало омадан худогӯ бошад. Гуфт: ё Раб, борҳо баргаштаам, тавбаҳо ва аҳдҳо бишкастаам, кардаам он чӣ ки аз ман месазид, то чунин сели сиёҳам, то чунин сели сиёҳам дар расид. Гуфт: Парвардигоро, ту худат медонӣ ки ман аз ҳамин гуноҳ чандин боро тавба кардам, аммо ин шайтони малъун васвасам кард, боз натонистам ки нафсма боз бидорам ва кори ҳаром дар даст задам, зеро ман ноқис ҳастам, зеро ман инсон ҳастам. Ай Худо, он кун ки аз ту месазад, ки зи ҳар сурох морам мегазад. Ай Худои бузург, гуфт, ҳиммати ту баланд аст, ту парвардигори лакбахш ҳастӣ, ту ғафур ҳастӣ, ту саттору сатрпӯш ҳастӣ. Гуноҳма бипӯшон, ошкорам накун. Гар маро ин бор сатторӣ кунӣ, тавба кардам ман зи ҳар нокарданӣ. Агар ҳамин бор, гуфт, гуноҳма бибахшӣ, ҳамин даф, гуфт, агар сатрма риоя кунӣ, шармандам накунӣ, дигар тавба кардам сидқан, ҳаргиз дигар руҷӯъ ба ин кори ҳаром намекунам. Ба ҳамин бас тавба. Ай Худо ва ай Худо чандон бигуфт, Кондару девор бо ӯ гашт ҷуфт. Дар миёни ёрабу ёраб буду бонг омад аз миёни ҷустуҷӯ. Ҷумларо ҷустем пешо эй насӯҳ. Худо мегуфт, зора мекард, сар дар сажда гузоштагӣ буд. Аммо дар ҳамин ҳолат як садое шунид. Аммо сардори кофтуков-кунандаҳо, сардори бигем гурӯҳи муҳофизои духтари подшоҳ амр кард, гуфт ҳамаро кофтем ака, кампираки насӯҳ навбати ту шидай. Ҷавонамарг бикаш ака либосота биё, навбати ту шид. Ҷумларо ҷустем пешо эй насӯҳ. Гашт беҳуш он замон паррид рӯҳ. Вақте ин сухана шунид, талхаш кафид, ҳушаш рафт, ғалтида. Даст та дил дига аз ҳаёташ сӯхт. Ҷон ба ҳақ пайваст чун беҳуш шуд. Мавҷи раҳмат он замон дар ҷӯш шуд. Чунки дарёҳои раҳмат ҷӯш кард, сангҳо ҳам оби ҳайвон нӯш кард. Мурдаи садсола берун шуд зи гӯр. Деви малъун шуд ба хубӣ рашки ҳур. Ин ҳама рӯи замин сарсабз шуд. Чӯби хушк ишкофа карда нағз шуд. Вақте мега аз тарс ҳушаш рафт, раҳмати Худо дар ҷӯш омад. Дарёи раҳмати Худо вақте ки дар ғулғула баафта, дунёро мебинӣ ки шукуфон мегарда. Замини хушка мебинӣ ки алафу гиёҳ мерӯя. Дарахти хушка мебинӣ ки мева мекуна. Деви зишту малъуна мебинӣ ки фаришта осон мешава. Мурдаи садсола дар гап медроя. Ҳама ин раҳмати Парвардигорай. Аммо барои он ки он раҳмати Худо дар ҷӯш биёя, лоақал мо бояд гирья кунем. Мефаҳме? Тавба кунем, сидқан тавба кунем. То нагирьяд тифл кай ҷӯшад лабан, то нагирьяд абр кай хандад чаман. Агар тифл гирья накунад, ба ёди ҳамун модараш намезанад ки гушна шудааст, бе синаш битоб. Кӯдак гирья кард, ба он чашми аз синаш метоб. То вақте абр гирья накунад, чаман ай куҷо механда, зироат аз куҷо мешавад? То нагирьяд кӯдаки ҳалвофурӯш, баҳри бахшоиш куҷо ояд ба ҷӯш? Як бечораака мебинӣ гирьяву нола дора, дар мусибату мушкилӣ ғалтидааст, баъд баҳри бахшоиш дар ҷӯш меояд, дар дила тараҳум пайдо мешавад, ба меброрӣ ясмаш метӣ. Бибини, ҳамун ҷавон намеомад, агар дард ранҷша намегуфт, дар бемористон хоб намекард, кампири модараш ба илтимосу илтиҷо иҷа намеомад, ай киҷо бародаро ҷавонмардӣ мекарданду и чанд сад долларе ки ҷамъ шуд бурдем дар дасташ додем, аз киҷо меёфт? Пас ҳамин бояд барои мо ибрат боша, э бародаро. Бояд тавба ба оби дида боша, бояд сидқӣ боша. Вақте ки баъде тавба кардем, Худои таоло он мушкилимонро ҳал кард, бояд ҳамун доим дар пеши назармо боша ки дигар руҷӯи бозгашт ба сӯи ӯ гуноҳ надошта бошем. Ва илло қасам ба Худо, каззоб ҳастем, русиё ҳастем. Ҳазрати домло қисса мекард, домлои раҳматӣ, ки як мард гуфт, як рӯз омадам пешам, гуфтанд ки дар сакарот ғалтидааст, чӣ дардеш расидааст, дига ҳуш надора, биё дар болои сараш ёсин бихон. Рафтам, мегӯяд, ҳамон мард чунон Худо мега, одаме ки ягон бор намозхониша надидам, мега, шахсе ки дар 60 рафтааст, ай 60 гузашта, ай сину солаш соҳиби набера ҳаст, ягон бор масҷид оиша надидам, чунон Худо мега, чунон илтиҷо мекунад, дар тааҷҷуб ғалтидам, мега. Бадгаҳара рӯдуҳош дар ҳам печида будиянд, рӯдуҳош ба ҳам печидиянд. Ҳамиқа Худо гӯшидааст, тавба мекунад, э Худо, аки ба додум бирас, э Худо, имдод кун. Аммо вақте ки бо дардаш гузашт, бо Худои бузург шифош бахшид, бо масҷидам фаромӯш кард, шояд намозам фаромӯш карда боша, аки намедонем. Ӯ касеро ки намозхониша надида, чӣ хел гувоҳӣ метӣ? Пас ҳамин тавба, и гирьяву имдод казобӣ нест, риёкорӣ нест. Валлоҳ, қасам ба Худо, Худованд ин тоифа мардума дубораву себора бо ба ҳамун вартҳо гирифтор мекунад, дигар касе ба имдодаш намерасад. Аз ғазаби Худо бояд доим тарс дошта бошем. Ваъдае ки ба Худо додем, бояд дигар хилоф накунем. Ногаҳон Бонг мақсад ногоҳ бонг омад ки рафт бим, бонг омад ногаҳон ки рафт бим, ёфт шуд гумгашта он дурри ятим. Аз ғире ва наъра ва қарсак задан пур шуд ҳаммом, қад зол алҳазан. Нохост гуфтанд ки ёфтемаш, ҳамон бриллианта ёфтиянд. Дигар мардум ҳам қадар шоде шиданд ки дод фиғону такбир тамоми масҷида фаро гирифт. Зеро бечораҳо ҳама дар варта гирифтор буданд. Як одам дуздӣ мекунад, 10 каса мебаранд, тай шата мекашанд. Як одам як ҷиноят мекунад, 100 кас гумонбар ҳастанд. То замоне ки ҳамо ҷинояткор пайдо нашавад, бечораҳо доим дар азобанд, кашкашданд. Ҳамин бечора мардум, яъне ин заное ки дар дохили ҳамом буданд, ҳама дар ҳисоби ҷинояткора ки дохил буданд, гумонбар буданд. Аз ҳамин хотир бисёр хурсанд шиданд. Дигар аз шодӣ ва аз қарсакзанӣ тамоми ҳамом ба садо даромад. Дар ҳамом овози андак ӯ қадар садо дораву вақте бо наъра бизанӣ чӣ қадар гулдурос мебиромада бошад. Зеро ки ҳамом худаш як эхо дорад. Касое дар ҳамом садошонро баланд кардиян медонанд. Он насӯҳи рафта боз омад ба хеш, ҳайрати ӯ дам ба дам мегашт беш. Меҳалолӣ хост аз вай ҳар касе, бӯса медоданд бар дасташ басе. Бад гумон бурдем моро кун ҳалол, гӯшти ту хӯрдем андар қилу қол. Аз садову фиғони мардум насӯҳ ба ҳуш омад, ҳушаш дар сараш зад. Ака ин дасту дил аз ҳаёта шуст аст, омодаи ба марг шидагиай. Вақте чашмоша боз кард, дид ки мардум дар болои сараш ҷамъ шидиян. Якташ пӯҳоша молидестай, якташ дастоша молидестай, якташ дастоша бӯса кардестай ки гуноҳи моро бибахша, ки кампирак дар ҳаққи ту гумони бад бурдем. Тура ҳамин кампираки бечораро ака амр кардем ки биё бикаш авратҳои ғализата нишон бите, дар ҳамин синни сол барои мо айб буд. Аз ҳамин хотир аз бас ки мо дар ҳаққат гумони бад бурдем ва тура ғайбат кардем, гӯшти тура гӯё хӯрдаем, пас моро бихел кун, моро бибахш. Гуфт буд фазли худои додгар, варна зончам гуфта шуд ҳастам батар. Чӣ ҳалоли хос мебояд зи ман, ки манам муҷримтари аҳли заман. Кампираки насӯҳ гуфт и фазли парвардигори бузург лакбахш буд, ман ира ай худои бузурги худ медунам, набоша аз гумони шумо да ман бадтарам. Шумо ай ман чӣ бихели талаб мекунед? Ман аз гумони шумо бадтарам. Шумо гумон мекунед ман дуздам, дар сурате ки як русиёи бадбахт ҳастам. Агар шумо гуноҳи маро бифаҳмед, ба ҳеҷ ваҷ ай 100 ҷоном як ҷоном раҳо намеёбад. Ман ҳамедонам ва он саттори ман, ҷурмҳо ва зиштии кирдори ман. Ҳақ бидид он ҷумларо нодида кард, то нагардам дар фазиҳат рӯй зард. Гуфт ман медонам парвардигори бузургам ки чӣ қадар гуноҳ муртакиб шидам, чӣ қадар дар гуноҳ ғарқа ҳастам. Худои бузург ҳамаи ҳамонро медонист, пӯшонд гуноҳи мара то шарманда нашам, хиҷолат зада нашам. Офаринҳо бар ту бодо ай худо, ногаҳон кардӣ маро аз ғам ҷудо. Ҳазорон шукронаи ту ай худои бузург, гуфт ки дар як лаҳза ҳама ғаму андӯҳ аз ман дур кардӣ. Фақат ин қудрата ту дорӣ эй худои бузург. Насӯҳ корро бас кард, хонаш омад, тавба кардааст дигар. Баъд аз он омад касе ки аз марҳамат духтари султони мо мехонадад, духтари шоҳат ҳамехоҳад, биё то сара шӯи кунун ай порсо. Чанд муддате гузашт ки мулозимои духтари подшоҳ ба сарша омаданд. Гуфтанд кампираки насӯҳ духтари подшоҳ тура ёд кардааст, ҳамон массажҳои тура ёд кардай. Массажи мардина ҳамеша дар зан мардум мақбул аст, ҳамчуноне ки баръакс аст. Духтари подшоҳ мега и кампирак куҷо шидааст, бихеза биёя сарма бушува массажам куна. Ҷуз ту даллоке намехоҳад дилаш, то бимолад ё бишӯяд бо гилаш. Бибинед ин имтиҳони парвардигорро то кадом дараҷа шумо бибинед. Баъде ки тавба кард ба ӯ халос нашуд, бо васвасаи шайтониро бибинед. Омадан ки ин дафъ духтари подшоҳ даъват дорад ки ту надими хосаш бишай, ҳамомдору массажисти хоси духтари подшоҳ бишай. Дунё анами хеле лаззатҳо дорад ки мардума дар коми худаш фурӯ мебарад. Шайтон дунёро ана михел лаззатбахш дар чашми одам ҷилвагар метавад. Гуфт рав рав дасти ман бекор шуд, ин насӯҳи ту кунун бемор шуд. Гуфт бирена ки дига ғамам натем ки ман касал шидагим, ин дастҳо ай кор мондааст, дига ман массажистӣ карда наметавонам. Хеле ҷавонмардо алҳамдулилло дар ҳамин даври мо шумо ҳам будаст. Як бародар як вазифаи бисёр баландаш пешниҳод карданд. Як ҳоҷӣ аст, бародари мо аст, рафиқмон аст, номша намегирам. Устодаш мебинаш ин шахс мутахассиси бисёр калон буд дар соҳаи банкҳо, чанд мадад шуд кор намекунад, алҳамдулилло ду карат ҳоҷӣ ай. Ҳамун устодаш ки вазифаи бисёр баланд дора, сардори калон аст, як рӯз мебинаш мега и чӣ шакли сурат аст, алҳамдулилло и шакли симои солиҳо дора, риши зебо дора, и чӣ шакли сурат пеши ман биё, мега пеши ман биё корот битам. Як кори бениҳоят боз баланд барош ваъда кардиян, фақат меган ришта метрошӣ, меой ҳамун вазифаро иҷро мекунӣ. Пеши ман омад маслиҳатпурсӣ ки чӣ кор кунам. Дидимаш костюм шима костюм пӯшидасту бо галстук бастай ба ҳамун риш. Пурсидам тинҷияй? Гуфт ин ҳамин хел кор буд, ай қабулгоҳи раиси калон омада истом. Я раис, мақсад шахсе ки ба соҳаҳои банкӣ дар раиси калон, яъне ки дар ҳамун соҳаи банк калон ай. Гуфт ҳамин хел пешниҳод чӣ кор кунам? Чӣ маслиҳат метӣ? Гуфтам хуб фикр кун, агар корот ҳаром набошад, яъне ки агар ба ришва ва дигаро омехта набошад, агар фоида ва манфаатат ба мусулмоно бираса, ман фатвот метам ришта битрош бира кор кун. Лекин агар ҳамин набоша, накуҷ бародар. Гуфт ягон зарурат надорам, алҳамдулилло, зиндагим хуб рафтестай, худои таоло ризқу рӯзӣ ман расондестай, ва ӯ кор кори ҳаромай, ӯ кор беришва намешавад, ӯ кор берибову процент намешавад. Аз ҳамин хотир ҳамун корро қабул накард. Мардум омода ҳастанд ки барои гирифтани ҳамун кор 40-50 ҳазор доллар ришва битанд. Ҳамин мардак нагирифт ҳамун корро. Бовар кунед, қасам ба худо дар пешаш ошкор накардем, аммо хона омадам гирён шидам ки агар худои таоло шахсан худи бара дар ҳамин имтиҳон, дар маърази ҳамин имтиҳон қарор бита, оё ман мисли ҳамин ҷавонмардӣ карда метониста бошам ё не? Ҳар кадомо бояд ки андеша кунем. Ҳамё бояд барои мо дарси ибрат бошад. Насӯҳ ҳам имтиҳони худоро бибине. Имтиҳонаш кард Парвардигор, аз имтиҳон сарбаланд бурумад. Гуфт дига дастҳои ман аз кор мондааст, бирина ки ягон массажисти дига бикове ки ман пенса шидам, ки дига наметавонам. Бо дили худ гуфт кас ҳад рафт ҷурм, аз дили ман кай равад ин тарсу ғурм? Ман бимурдам як раҳу боз омадам, ман чашидам талхии маргу адам. Ба худаш андеша кард ки э насӯҳ, ҳушта да сарат бигӣ, як бор мурди худо зиндат кард, ай шармандагӣ ва хиҷолат наҷотат дод. Баъд аз ин меҳнат киро бори дигар по равад сӯи хато илло ки хар? Баъди ин меҳнат, баъди ин имтиҳони худованд магар хар буд чанг ба ҳамин кор мезанаву аз роҳи ҳидояти парвардигор бероҳ мешавад. Гар сари ҳар мӯи ман гардад забон, шукрҳои ту наёяд дар баён. Насӯҳ шукргузории неъмати худо кард ки парвардигоро, ҳамин сабру таҳаммулам ту барои ман додӣ, ту будӣ ай худои бузург ки ҳамун қулфи инода аз қалбам кушодӣ, ту мара ҳидоят мекунӣ ва аз ин гуноҳҳо ва аз ин бадбахтиҳо боз медорӣ, ва ило шояд ки шайтон боз гумроҳам мекард. Аз ин хотир агар ҳар як мӯи баданам забон барораду шабонарӯзӣ шукргузории неъмати тура кунад, аз 1001 шукри тура анҷом дода наметавонам. Мебинам ки мавзӯи тавбаро то охир расонда наметавонем, зеро 5 дақиқаи дигар вақт мондааст. Аз прокуратураи ноҳиявӣ як хоҳишу дархосте ба мо расидааст. Як маҷлисе ҳам дар ҳамин мавзӯъ шуда гузашта будааст. Мо ба коре машғул будем, банд будем, дар маҷлис ширкат карда натунистем, аммо раиси маҳаллаҳои ҳамин гирду навоҳӣ алҳол овард ҳамун дархоста ба мо расонд. Дар тамоми масҷидҳоеро эълон мекунанд то барои мову шумо як ҳушдоре бошад. Ҳушдор. Як шахсе бо номи Содиқҷони Субҳоналӣ, ки дар маҳаллаи Зарафшон зиндагӣ мекардааст, ин фосиқи бадгаҳари бадбахт боз қории Қуръон ҳам будааст. Ман нахостам номша бихонам, аммо гуфтанд, ки ҳамун аз боло аст амр, ки ҳамин ном хонда шавад, то мардум бифаҳманд. Якчанд шогирд доштааст ва ин касофати малъун даст ба ливотату бачабозӣ задае. Ин собит шуда будааст, ҳукми судам аллакай буромадагӣ аст. Аз ҳамин хотир гуфтиянд, ки номаш эълон карда шавад дар масоҷид, то ин ки тамоми мардум бидонанд. Бибинед, ки чӣ як доғи бузурге дар ислом. Эй кош ки ҳамон ҳудуди исломӣ риоя мешуданд. Эй кош ки ин бадгаҳари сагбачаро дар пеши чашми мусалмонон ба бадтарин уқубат қатл мекарданд, то барои дигаронро намунаи ибрат мешуд. Зеро ин бадбахт шояд дар ҳамун турма ҳам дига ислоҳ нашавад. Албатта ки сазои корша мебина ин бадгаҳари малъун. Аммо ай бародарои азиз, мо ва шумо аҳли масҷид, аҳли Қуръон бояд чунон тоза бошем, чунон озода бошем, ки дар мо як доғе дида нашавад, касе ба мо сари мӯи эрод гирифта натонад. Доим дар ҳамин мавзӯъ гап мезанам, ки э бачаҳо, як масъулияти бузурге дар дӯш дорем. Масъулияти мо анами масъулияти исломай. Шумо медонед, ки лашкари шайтон барои гумроҳ сохтани мусалмонҳо чӣ қадар кӯшиш мекунанд, чӣ қадар тараддуд мебинанд, чӣ қадар саъю талош ба харҷ метанд. Хоҳ ӯ шайтонҳо шайтонҳои ҷинӣ бошанд, хоҳ шайтонҳои инсӣ бошанд, ҳама бар зидди ислом мубориза мебаранд, то як доғе дар ислом бошад. Вақте ки мо шумо нафси худмона дошта наметонем, вақте ки мо шумо аз ғазаби Парвардигори бузург андеша намекунем, бибине, охираш чӣ мешавад. Худо куна, ки Парвардигор ин сагбачара ба бадтарин муҷозот ҷазош бита дар ҳамин дунё, то ин ки барои дигарон намунаи ибрат бошад. Ҳеҷ кадоми мо шумо бояд дар ин масъалаҳо бетараф набошем, бачаҳо. Нанги ислома дошта бошем. Ҳамин шишаи номуси миллати исломӣ бояд дар бағали ҳар кадоми мо шумо бошад. Кӯшиш кунем, ки ҳамун шиша наафтаву нашкана. Бибинед, як сагбача як малъунира кардааст, ин қадар доғ дар ислом шуд. Муртакиби ин гуноҳҳо одами зиёд мешавад. Агар дар ҷомеа нигоҳ кунем, ин ҳайвонҳои лутиву ливотатгаро бисёр ҳастанд. Аммо бибинед, вақте ки як қории кора мекунад, чӣ қадар айб аст, чӣ қадар нанг аст, чӣ қадар шармандагӣ хиҷолат аст, дар як лаҳза дар ҳама ҷо паҳн мешавад. Ҳар яки мо шумо қабл аз ҳама бояд дар оилаи худ намуна бошем, дар оилаи худ, дар назди ҳамқавмҳои худ бояд мо шумо намуна бошем, намунаи ибрат бошем, ки аз мо ибрат бигиранд, бигӯянд, ҳамин шахс намозхон аст, аҳли масҷид аст, аҳли Қуръон аст, рафтору кирдори ин ҷавонмарда бубине, дигарора хушу биёяд, то ин боиси вусъати ислом шавад, то боиси қувват ёфтани ислом шавад. Дар мо шумо бояд ягон айбе набошад, бародаро, на дар одобу ахлоқмо, на дар гуфтору кирдормо. Шахси намозхону аҳли масҷид бояд аз дигарон фарқ дошта бошад. Мо ман чандин боро гуфтам, қасам ба Худо, ҳамон амалдорҳое ки намоз мехонанд, аз амалдорҳои бенамоз фарқ доранд. Одобшу беҳтар аст, дигар аст. Милитсионерҳои намозхон ай милитсионерҳои бенамоз фарқ доранд. Тоҷирои намозхон аз бенамоз фарқ доранд. Ҳамин мову шумо ҳам бояд фарқ дошта бошем, то ин ки ба сабаби амали неки солиҳаи мо мардум дилгарм шаванду чанг ба ислом бизананд, бигӯянд, ин намоз ин қадар чизи бузург будааст, рӯи и сиёҳ, и аҳли Қуръон набудааст, и шайтон будааст, и аҳли намоз набудааст, шайтон будааст. Инна салата канат салата танҳа ани лфаҳшои валмункар. Намоз соҳибша аз фаҳшову мункар боз медорад. Вақте ки аз фаҳшову мункар бозиш надошт, рӯш сиёҳ, вой ба ҳолиш бадбахта. Бисёр бисёр эҳтиёткор бошед дар бораи фарзандотон. Пеши ҳар халафу нохалаф фарзандоро нагузоред, чун басе иблиси одамрӯй ҳаст, пас ба ҳар дасте нашояд дод даст. Оё фарзандои шумоанд? Ё зиндакунандаҳои номи шумо ҳастанд? Ино давомдиҳандаи ҳаёти шумо ҳастанд. Баъди мурдан амали солиҳи оно ба шумо мераса, аҷру савобаш. Бисёр эҳтиёткор бошед. Бисёр бисёр эҳтиёткор бошед. Алҳамдулиллоҳ, дар назди ҳар як масҷиде ҳастай, ҷоҳои дарс гуфтан ҳастай, иҷозатномаҳо доранд баъзе қориҳо, коғаз қатъи ҳамаш дуруст аст, ба ҳамво муроҷиат кунед. Дар таътили тобистона албатта ки хушо ба ҳоли падаре ки кӯшиш мекунад ки фарзандаш як илме биомӯза, Қуръон бихона, қуръонхон шава, оёти ҷонбахши қуръониро ҳифз кунад. Аммо бисёр бисёр эҳтиёткор бошед дар интихоби муаллим. Ба ҳамон касое муроҷиат кунед ки иҷозат доранд, ихтиёр доранд. Бисёр бисёр хоҳиш мекунам, бародарои азиз, қасам ба худои, барои мо як зарбаи бисёр мудҳиш аст ки як нафар намояндаи дини ислом, шахсе ки бо номи қорӣ хонда мешавад, даст ба ҳамин кори ҳаром бизанад, даст ба ливотате зана ки худои бузург, пайғамбари маҳбубаш ва уммати исломӣ ин ливотата ҳаромтарин кор медонанд, ҳатто аз зино бадтараш медонанд. Пас дуо мекунем ки худованд ҷавонои моро, ҷавонои мусалмони моро, тифлакҳои моро аз ин фитнаҳо ва аз ин маъсиятҳо дар паноҳи амраш маҳфуз бидорад. Худованд мусоадат кунад ки феълу хулқи мусалмонои солиҳ, мусалмонои қуруни машҳуд ба хайр, мусалмонои асри пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, тобеин ва тобеин дар мо асар дошта бошад, мувофиқи он амал кунем ва тавассути ахлоқи неки ҳамида, тавассути рафтору кирдор, тавассути даъватҳои исломӣ, тавассути хушхулқӣ мардуми дигарро ба сӯи ислом ҷалб созем. Исломи азиз дар саросари олам мунташиру пирӯз гардад. Ай худои бузург, ман дар тааҷҷуб мемонам ки чаро мо ки падару ҷаду аҷдод мо муддати беш аз 1000 сол шуд мусалмону мусалмонзода омадаем, номусу ғайрати мусалмонои амрикоро надорем. Валлоҳ, дар тааҷҷуб мемонам ки чаро он мусалмонои қадар муҳиби ислом ҳастанд, ин қадар дар тарғиби ислому дар ташвиқи ислом кӯшиши саъй мекунанд, ҳамеша кӯшиш мекунанд аз дигарон тафовут дошта бошанд, чӣ дар тозагӣ, чӣ дар ҳусни хулқ, чӣ дар илму амал. Аммо мо шумо ин қадар паст ҳастем, ин қадар бепарво ҳастем нисбати исломи бузурги худ, нисбати тақдири фарзандҳои худ. Пас парвардигоро, нанг номуси исломӣ қабл аз ҳама ба мо ато фармо, то дар иҷрооти фаромини ту ва фаромини паёмбари маҳбубат Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам кӯшо бошем. Омин ё раббал оламин. 7 нафар ҳама дохилшавандаҳо ҳастанд. 7 мактуб омадааст, талаби дуо мекунанд, ҳама дохилшавандаҳо ҳастанд, абитуриентҳо ҳастанд. Дуо мекунем дар ҳақшу ки худованд имтиҳонҳои қабула барошон сабуку осон бигардонад, то ин ки ҳама толиб илм шаванд, донишҷӯ гарданд ва соҳиб маълумот шаванд, курсиву мансабҳои баланда ишғол кунанд ва тавассути аъмоли неки солиҳашу исломи азиза дар миёни амалдорон тарғибу ташвиқ намоянд.